Салом алейкум бародарону ва чӣ хеле ки ваъда дода будем ки ҳамин рӯз ҳар чори аэропортҳо мерем ва нархи навои билет, рейсҳоро маълум мекунем, шуморо хабардор мекунем. Кадоме ки видеои пештара наида боша, ҳамин рӯза худаш аэропорти Домодедово, Внуково, Шереметьево ва ина Жуковския ки видеоша пардохта ҳастем. Кадоме ки мақсад ваёша ёки саволои шумо дар комментария менависе, ҳамаш дар ҷавоб додагем. Кадоме ки мақсад мехоҳад ки маълумот гирад, канал да подписация кунад, дига видеош мебуроя ёки дари канал худаш будроя, метавона ки остальни видеоша тамошо кунад бародаронам. Ва аэропорти Жуковский ки имрӯз бояд ки саҳари Ташкент мепарид, соатои 6 кам тарак задержка шидагай ва соатои 2 парвозша модаган ки бародарои тоҷик ждат доранд рейса, иншаллоҳ ки рейс сар шава парвоз мекунанд ва бисёриҳо билета харидаган 7,5, 8,5, 6,5 ҳамин нархҳо ки Жуковский, Ташкент ва вобшим чемай дига аэропортҳо да аэропорт билетои Ӯзбекистон арзонтарай, зарани гирифтанатон бо хубтарай ва дар ҳар як видеомон комментарияда номбои авиакассаҳоро мемонем ки метавонед зарани билетотонро бигиред ва одамои надёж диҳанд. Ва аэропорт Жуковский чӣ хеле ки медонистем ва дар видеои пешинаомон мегуфтем ки ҷои духтурскорӣ нест ва ҷои духтурскорӣ кушодаган ки на як тиш ҷои духтурскорӣ метавонед ки барвақттар биёен 3 саат расчот гиред, духтуротонро бискоред ва рост мерен ҷои духтурскория. Мақсад ки бигем дига аэропортҳои Москва ҳамаш ҷои духтурскорӣ дора, шаҳр несте ки дар дига ҷои дар аэропорт Домодедово бискорем. Балиҷа метавонед билетотонро бигирен, ай ҳаминҷа худаш биёем ҳамон рӯз парвоз кунем ва вобшим ҳастай билетои Ӯзбекистон багаж қиматтар ва ҳастай бебагаж арзонтар. бародарон вобшим имрӯз гап хабари навай инҷа душанбе намебара ва вобшим ягон гап хабари нав нест. иншаллоҳ ки бо хабарои нав шава хабардортон мекунем, дастгирии шумо пешкави муай бошед. ва бародаронам аэропорт биромадем ва чӣ гуфтанем, мақсад ки шояд шахсоне бошанд ки дар дига шаҳрҳои Россия бошанд, можид Питерда, Екатеринбургда, иншаллоҳ хабардор кунем. Мақсад ки важни боша мерем ҳамо аэропорта нархи наворро мепурсем, сиёмка мекунем ва мемонем иншаллоҳ. ва дар дига шаҳрҳо ҳам боше метавонед ки билетотонро электронӣ бигирен боше.